дар арафаи 25-солагии истиқлолияти тоҷикистон пажӯҳишгарон ва хабарнигорон бурду бохти онро таҳлил карда хатми ҷанг ва маҳви ҷангсолорӣ, истиқлолияти сиёсиву фарҳангӣ, таҳкими амният ва қисман берун шудан аз бунбасти коммуникатсиониро, аз дастовардҳо ва бекориву мушкилии иқтисодӣ ва маҳдудиятҳои фазои сиёсиро аз чолишҳо гуфтанд. дар ҳақиқат вазмин буд, гирд атрофи шаҳр ҳама банд формированӣ буд. уш вақт намефаҳмидӣ ки ин мисол гурӯҳ тарафдори кия, иш тарафдори кия. Як гурӯҳш мисол тарафдори оппозитсия буд, и гурӯҳш тарафдори мисол фронти халқӣ буд. низоми бисёрҳизбӣ дар тоҷикистон аз бартариҳо ва вуҷуди ҳизбҳои мухолиф дар парлумон аломати рушди демократӣ унвон мешуд ва тоҷикистонро дар ҷомеаи ҷаҳонӣ аз Узбекистону Туркманистон ва ҳатто Қазоқистон болотар мегузошт. тоҷикистон ба 25-солагӣ худ бо фазое ворид мешавад ки дар он ҳизби мухолифи воқеӣ вуҷуд надорад. таҳдидҳои амниятӣ ҳамқадами истиқлолият бузургтар мешаванд. артиши тоҷикистон моҳи феврали соли 1993 дар пораҳои шикастаи артиши қаблӣ бунёд шудааст. бо он ки ин артиш камтарин таъминотро дорад, дар қаламрави осиёи марказӣ ягона нерӯест ки дар рӯёрӯйиҳои воқеӣ таҷрибаи ҷангӣ гирифтааст. соли 2005 тоҷикистон марзҳои худро аз таҳти назорати нирӯҳои Русия берун овард ва бо кӯмакҳои молии байналмилалӣ аз ҷумла Иёлоти Муттаҳида дар таҳкими марз муваффақ шуд. аз ҳамин айваҷ сар кардагӣ то сарҳади Хитоя байни як 3 мола ба фикрам сарҳада ҳамаша қабул кардем, сарҳадбонои худмонро гузоштем, ҷои русода русо оҳиста оҳиста баромадан гирифтанд. ҳоло таҷаммуи ҷангиёни Толибон ва Дииш дар он сӯи марз аз чолишҳои ҷиддии Тоҷикистон унвон мешавад. коршиносони низомӣ мегӯянд, бо 8800 нерӯ артиши Тоҷикистон яке аз заифтарин артишҳо дар қаламрави шӯравии собиқ боқӣ мемонад, ки дар сурати таҳдидҳои эҳтимолӣ метавонад ба кӯмаки созмони низомии паймони амнияти дастаҷамъӣ ва ҳам нерӯи 7000 нафараи пойгоҳи 201 Русия умед бандад. хатар аз ҳар ду тараф аст, ҳам аз дохил, ҳам аз берун. коршиносон мегӯянд, ҷомеаи имрӯзаи Тоҷикистон он ҷомеаи босавод ва дунявии овони шӯравӣ нест. аксаран мазҳабӣ, камсавод ва бо имкониятҳои маҳдуд ва пайваста дар ҷустуҷӯи кор аст. бахши бузурги ин насл аз дахолати ҳукумат ба умури мазҳаб норозӣ аст. он ҳама риштарошиҳо, он ҳама ҳиҷобканиҳо, он ҳама манъи ворид сохтан ва фурӯши либосҳои исломӣ, он ҳама манъ кардани рафтан ба масҷид барои ҷавонони то синни аз 18 сола поён ва ғайра, ин ҳама нишонаҳое ҳастанд аз муборизаи алайҳи радикализми динӣ бо истифода аз радикализми дунявӣ. агар талошҳои ҳукумат то ҷои ришу сатҳро кам карданд, аз пайвастани садҳо шаҳрванди кишвар ба ҷангҳои ховари миёна ҷилавгирӣ накарданд. бо таъини полковники фирории вазорати дохилии Тоҷикистон Гулмурод Ҳалимов ба мақоми фармондеҳи Дииш, коршиносон афзоиши тоҷикҳоро дар сафи ин гурӯҳ пешгӯӣ мекунанд. ин як масъалаи бисёр нигаронкунанда аст ва ҳоло мебинам ки дар Афғонистон бачаҳои Тоҷикистон зиёдтар ҳастанд ва теъдодашон зиёдтар мешавад. яъне ки рӯзи нахоста онҳо метавонанд ки ба Тоҷикистон биёянд. дастовардҳои муҳими истиқлол аз назари коршиносон татбиқи стратегияи бунёди роҳҳо буд, ки кишварро аз бомбасти коммуникатсионӣ берун овард ва бо Чин пайваст намуд. иқтисод дар солҳои 2000 ва баъди он арсаи аслии пурчолиши Тоҷикистон боқӣ мемонад. кишвар ҳанӯз ҳам содиркунандаи ашёи хом мисли пахтаву алюминий аст, ки дар бозор нархи собит надорад. пули нақде ки ҳукумат сари он ҳисоб мекунад, маоши муҳоҷирони корӣ аст, ки баъди коҳиши шадид ба дунболи буҳрони иқтисодии Русия акнун каме ба боло ҳаракат кардааст. таъсирпазирии хуб омилҳои беруна ба иқтисоди ҷумҳурии Тоҷикистон хело ва хело баланд аст ва ин ду омил, яъне коҳиш ёфтани нархи нафт дар баробари буҳрони сиёсӣ байни Россия ва Украина ва коҳиш ёфтани дар маҷмӯъ
иқтисоди Россия ки маҳакаш ин нафт буд сабаб ба он шуд ки дарҳол ба ҷумҳурии Тоҷикистон таъсири манфии худро расонд ва дар ин замина системаи бонкии ҷумҳурии Тоҷикистон тақрибан таи 10 соли охир рушди асосиш аз ҳисоби маблағҳои интиқолӣ буд ва ин то андозаи онҳоро ба як нав коҳилӣ, ба як нав тамбалӣ, ба як нав дур афтодан аз арзёбии хавфҳое ки метавонад дар заминаи маблағҳои интиқолӣ орад замина гузошт. дар солҳои баъди истиқлолият нирӯгоҳҳои нисбатан азими Сангтуда 1 ва Сангтуда 2 марказҳои гарму барқидиҳии 1 ва 2 дар Душанбе ба кор даромаданд ва нирӯгоҳҳои азиме мисли Норак, Қайруқом ва Сарбанд фаъол шуда, вале дар таъмини бетанаффуси барқ ба корхонаву аҳолӣ қодир нестанд. зиндагии мардум бисёр душвор шуда истодааст, яъне ки дар бозор рафта чиз харида наметавонанд. инам якмин масъала. дар солҳои истиқлолияти Тоҷикистон дар ин кишвар садҳо матбуоти мустақил ва созмонҳои маданӣ зуҳур карданд. дар бозори расонаҳои радиоҳову телевизионҳои ғайридавлатӣ ҳам то андозае пешрафт карда, ба қавли мунаққидон тавонистанд дар таҳаи аввали солҳои 2000 маҳаки аслии ҷомеаи шаҳрвандии ин кишварро ташкил кунанд. васоити ахбори оммаи Тоҷикистон ҷашни 25-умин солгарди истиқлолро бо ду нав пешвоз мегиранд. яъне агар барои расонаҳои ба истилоҳ давлатӣ ё ҳукуматӣ ин ҷашн дар ҳақиқат бо тамоми шукӯҳаш таҷаллӣ гардад, мутаассифона расонаҳои мустақили мо имсол чун соли гузашта вазъи ногуворе доранд. баъди ҳодисаҳои сентябри соли 2015 ба қавли созмонҳои байналмилалии озодии баён матбуоти тоҷик ба худсонсурӣ гузашт. бо ҳодисаҳое ки мақомот ҳамчун кӯшиши табаддулоти давлатӣ ба раҳбарии генерал Назарзода унвон кардаанд, ба назари коршиносон як марҳалаи ҳамзистӣ бо мухолифони ҳукумати Тоҷикистон пӯшида шуд. ба қавли нозирон, баъди 4 асри таҷрибаи истиқлолият ҳамакнун шакл ва намои сиёсии Тоҷикистон бо рангу бӯи дигари сиёсӣ ҷилва хоҳад ёфт.